дар партари дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати истифодаи пурсамари заминҳои назди идоравӣ аҳли маорифи ноҳияи кушониён ҳадафмандона кор мебаранд. чунин ҳолати оқилона истифода шудани қитъаи замин дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43 ноҳия мушоҳида карда шуд. қисмате аз замини назди муассисаро боғи ниҳолҳои мевадиҳанда ташкил медиҳад. ба иттилои сарвари ин муассисаи таълимӣ аз ҳисоби меваҳои боғи мазкур то ин муддат наздики 2 тонн олу ба хориҷи кишвар содирот карда шудааст. ҳамзамон дар қитъаҳои алоҳидаи назди муассиса карам ва помидор бо диринг шинонида шуда, аз ин ҳисоб низ омӯзгорон ҳосили хуб ба даст оварданд. танҳо аз ҳисоби кишти карам 18 тонна ҳосил бардоштанд, ки ин нишондиҳандаи хуб арзёбӣ мегардад. ин иқдомро ҳамасола бо мақсади беҳдошти вазъи иқтисодии муассиса амалӣ месозем ва маблағи аз ин ҳисоб ба даст омадаро дар таъмиру тармими муассиса истифода мебаранд. طبق دستور و سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم جناب عالی امامعلی رحمان اوید ثمراناک استفاده بردن هر یک وجب قطعه زمین در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه کارهای فهماندهی با مرام ادامه دارد. هر یک مؤسسه تعلیمی که در نزد خود زمین‌های یاری رسان دارد کشتی هر گونه محصولات‌های غذایی به راه مانده است. هر یک مسئولین مؤسسه تعلیمی ناحیه کشانیان هر یک وجب زمین را ثمراناک و عاقلانه استفاده می‌برند. дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 ва 23 ноҳия низ ҳолати дурусту пурсамар истифода шудани замин баръало ба мушоҳида мерасад. қитъаи замини назди муассисаи таълимии рақами 23 наздики 1 гектарро дар бар мегирад. маъмурияти муассиса бо мақсади дастгирии иҷтимоии омӯзгорон дар ин майдон ғала киш карданд. айни замон ҷамъоварии ҳосили ғалладона ҷараён дошта омӯзгорон ҳадаф доранд, ки пас аз ғун доштани ҳосил кишти такрориро ба роҳ монанд. илова ба ин дар қитъаҳои алоҳида кишти лӯбиёдонагиҳоро ба роҳ мондаанд, ки нашу намои хуб дорад. ба иттилои масъулини шуъбаи маорифи ноҳия истифодаи қитъаҳои замини назди муассисаҳои таълимӣ ва муассисаҳои томактабӣ таҳти назорат қарор дорад. истифода шудани ҳар ваҷаб замини назди муассисаҳои таълимӣ имкон медиҳад, ки вазъи иқтисодии муассисаҳои таълимӣ як андоза беҳ ва омӯзгорон мавриди дастгирӣ қарор гиранд. ин ташаббус ҳамчунин имкон медиҳад, ки заминҳои қаблан бекорхобида мавриди баҳрабардорӣ қарор гирад ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ афзун гардад. маъруфи назри Искандари Давлат, ахбор аз ноҳияи Кушониён.